алейкум. Рости бигем каме намедонам ё ки айби интернет боша ё ки айби чизе буд ки ғам дод. Агар ҳамин дафъа ҳамин кунад, значит намекунем дигар эфир. Яъне ки эфира баъд мекунем. Ана бигем дӯстои азизам ки бошед дар сатҳи ҳукумат, амният, вазорат, КГБ, МВД гӯем ки ҷаласа гузаронданд. барои чӣ ҷаласа гузаронда буданд? Дар нохунак блогер ва як барадатэҷа гуфтанӣ бигем ки танқиди оппозитсия кард ва бачаҳои оппозитсия рафтанд корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронданд. Гуфти ҳамн ҳукумат худаш рафта бигем ки бачаҳои оппозитсия ҷавоно рафта қатъиу одам корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронда. ҳукумат ира ҳамчун як террор дар сатҳи бигем ки болои ҳукумат ҷаласа карда ва ҳамаи ё аклад даклад тайёр карда дар бораи ҳамон корҳои фаҳмондадиҳии бачаҳои оппозитсия ки як инсон бисёр дар ҳамон пашша шидан гирифт, визвиз кардан гирифт, рафтан корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронданд. Гуфтанд ки сол ва ӯ ҳам бигем ки чизҳои дуруғ қатъи биромада ма худам топқа я рекламаҳоша дидем, не як мошенник буд, я аферист буд. яъне ҳукумат барои ӯ гӯё ки ғамхори тоҷик ҳаст ки тоҷик дар хориҷа бигем ки зери латкуб қарор ёфт, қарор гирифт гуфта ҳукумат як бигем ҷаласа гузаронда буд. хоб саволи ма ба ҳукумат меояд ки ҳамин дар фейсбуки ма ҳозир ма партофтагӣ ҳастам як силка таҳқири тоҷик карда чӣ хел корча қатъи киштестанаш корчаша пишкадестан ва дигареш ки як-ду се рӯз пеш бигем ӯ ҷавоне ки калаша дар дарини таксӣ брида, яъне ки кишта корҳои фаҳмондадиҳӣ набуд дар инҷа, яъне киштор буд, кишта конкретна киштанаш. хоб ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон, Рамазон Раҳимзода, ана Саймумин Ятим ва палатаи болоӣ ва палатаи поёнӣ шумо чӣ ба ҷаласа намегузаронед дар ин бора? ман савол кардам шумода. ё ки барадатэҷа тоҷикаю, ғами ӯ тоҷика хурдена, и мардикортеҷаҳо тоҷик нестанд? и ҷавонҳое ки мардикорӣ мекунанд ва кишта мешаванд, ё ки ин навороро шумо намебинед? бурда барадатэҷаро сарша сила карда мошин дода, то бурда ворухора сёмка кунонда, ту бинанда зиёд дори мардума таблиғ ка. хоб чӣ ба дар бораи инаи кушташидагон шумо ҷаласа намегузаронед? таҷик гуфтестай, муср гуфтестай, яъне ки тоҷик ки муср боша, паданалад мусри калони шумо ҳастен дар уҷа, дар боло. вақте ки тоҷик таҳқир шида боша, шумо паданалату раҳбари тоҷик ҳастен, раҳбари тоҷикистон ҳастен. паданалад ана таҳқири калони шумо ҳастен. чӣ ба хитона дифоъ намекунед? ё ки ба ном блогерҳо ки сухани Эмомалӣ Раҳмон ав бачаи доғистонӣ гуфт, рост гуфт, зайбат кардем, гуфт ҳами калима қатъӣ, нами ропа рост гуфт, нами тири найза вори рост гуфт. гуфт вы нихуя нигде не ба пеш, рост мега, нихуя нигде мы не ба пеш, аму рост гуфт. одами ба пеш утари намешава, чишмота поён нигоҳ карда ответ мети ба дили худат. Мы всегда были ба пеш, мой брат знаком с этой братом, это мой брат, а тот мой брат, мы таҷики ба пеши, всегда ба пеши. намекунем видео да ибора калаи тоҷика бридан рафта. таҷики муср гуфта корча задестанд.
اگر ما با پیش میبدیم همه احوال میشدیم. در یک بلوگری اکتیوری قزاقستان برآمده نوارها کردن کو گریه و ناله ها کدای تاجیکستان شیشته برای که او تحقیر посольството نکرد، تحقیر دیپلماتاتو نکرد که واقعا دیپلماتاتون انما احوال هستند. من بدم در قزاقستان وقتی که تحقیر میشود دیپلماتاتون بعد گفتی همون گپا بلاگراتون میبروین بعد ادریجا توجیک کشتشید که جدایید چی با نمیبروین کو твой брат знаком брата ку бибро ку братат қати ку ин масъаларо ҳал ки твой брат крутой Россияда мой брат крутой хуб бибро ку гап за ку братта спортсменторам ранги билад арӯз кардем партофтенаш ҳаме ҳарчи шава ҷаноби олӣ бугу пешво бугу ҷаноби олӣ бугу ба номи ҷаноби олӣ бугу поиста бубахш аввал ҷаноби олӣ баъд дигар инсон аввал ҷаноби олӣ ина видео ина тоҷика калаша бридан агар шумо йигит мебиден ранги йигитҳои мардуми чечения йигит мебиден ку ура ёфта қиин нест ёфтанаш ёфта наказат када ку она мард ба ҷавони чечен дар фаронса кишта шид не ки ҳуқуқша дифоъ кард ана ура меган мардака ӯо ку 3 миллион ҳастанд аммо 10 миллионем мы много мегем ку 10 миллион она бидро видеора бибин чӣ мега дар фейсбуки ма бидро Акмал Астанаев бибин видеора чит мега таҷики сука мусри бидро бибин чӣ мега спортсменто Таҷикистон ба пеш Таҷикистон ба пеш он аҳволото единственный спортсменти мустақили чоршанбе буд единственный спортсменти мустақил и чоршанбе буд уна бурденаш ҳамура маҳкам карден метарсен дигаи гапа гап заданда баъзан поведениёш бале ма дар маъқул набуд баъзан поведениёш не ки ма барои мустақилиш ку дӯсташ медоштам ки подхалим нест бигирем ку бибро ку Таҷикистон ба пеш биброед аммо блогер рост гуфт нихуя вы нигде не ба пеш гуфт вы в России вообще не ба пеш ана калатона бридестанд ана корчатон задестанд шатакаш кардестанд датаврус қабида ку агар ки ҳам медонист ки тоҷикон муттаҳид бошанд ки ҳамун медонист ки агар ки тоҷика бо номи тоҷика таҳқир карда кардеста агар тоҷикам набоша ҳам одам намедонам фарз кардем биё як намедонам як африкансай я биё американсаю та биё як миллати дигар аст тоҷик нест не ки заданда тоҷика таҳқир карда задеста медонӣ барои чи барое ки уверинай шумо ҳеҷ кор намекунед и барои тоҷик ӯ судам намешавад инаи чизда уверина ҳаст медонед агар ки медонист ки шумо ранги бачаҳои чечения яктатон абидид кард ёфта зиндонам шен тирмаям шен қапида фул HD агар наказат кунен ку ура намхе сиёмка карда фул HD наказат кунен ку ягон урус риг намекард ки номи тоҷика бетоҳрат бигирад чӣ хеле ки имрӯз номи мардуми доғистону чечена урусут бетоҳрат намегира номша пешаи номи аввал чечен гуфтан пеши номи аввал доғистон гуфтан рафта тоҳрат када калима арза када баъд нома мегира барое ки медона меқапаниш ку фул HD наказатиш мекунанд полни программа куниличиш мекунанд наказатиш мекунанд медона ира
ایره میدونن که هیچ میشوه یعنی از این نکزانی گریختن راه ندارن و ایره و خوب میدونن برای همون چقه نمیشون هیچ کده دل بوی کسب زند ایتا تاجیک ایتا موسرکا سوکاتی تاجیک چورکا отход общества گفتم میزنن راست میگم بعد تاجیکتون بگردین اما تاجیکستان با پیش ایزونا کشیده اینه با پیش که جو رفتیستیم با پیش بعد میگن که استانه افت تحقیر نکه استانه افت گم نه زمان میگو ما همه وقت از طرفی حقیقت شمیستم ما در فرق نداره اگر او تماشیب که کنه میگو مشکین همی خطا است ولی شبم ولی بدرویم ببینین او چای امامعلی را موندگیم در صورتش در باره رفتاری بگیم که گپی محمد اقبال موندم گپ زدگیم ولی برامدن یاد کامنتاتورشون او که معلوم است اون ای طرفی نهضت است او یا ای طرفی امامعلی است او یک همون میگشتگی با کامنت کردیم در جایی که بگن که راست است حقیقت است ما چای خدمون فویشه نگیم بس کنیم این چیزا گفتنه گو بلوگر ببرو اکو بینیم این را کومنت که در روسیه بدگی بگه تا روسکی сука вы фашисты мы зря сука защищали вас наши деды бля бобой мо наши деды они ошибались защищать вот такие твари как вы بگو ایگپا ببرو بگو امیخیل میتونی گفته برای پول کو چون میتین بلیاد چورتانگا همینجا کار کرده استین کو چون میتین ولی کو دیگرشوس بسته بلاگر من فکری آزاد دارم بله خوی داری فکری آزاد داری мой брат хуй твой брат блядь бобро габза мало таджиков убили кам киштан тоджика блядь дар амуҷа надиден ҳар рӯз киштестаншон дар иди қадар қурбонӣ намешава ки қадаре ки тоҷик кишта истода ё нодуруст аст ҳар рӯз қариб мекишанаш таҳқиромез мекишанаш куношона лич кардан дар куношон киштан чӯв задан дар куношон дистаи лапатка задан мондан шумо била хомӯшӣ чизоро намебинед шумо баъди лихида ки шумо спортсментҳои россияен ё ки шумо авторитетҳо дар россияен ҷип сувор мешен дар россия шумо ҳам бозам ку давомдиҳандаи инами зулмо ҳастен шумо ва рӯзе мешава спортитам ятин мешава ва обрутам ятин мешава ва ҳиҷ ки ты намтари дар кор шава ку корш ки бучид дар ҷои ты бояд тайдига мисли ты бар ин инсона пайдо мекунанд бо меброранд спортда ва бигем ки ӯ дигар тра роҳӣ мекунанд оуҷа барое ки ты уже отход режим мешай отход общества не ты отход режим мешай ӯ рӯз тиҷ када дар кор нести тра спортсмен кадаги тра поддерживать кадаги миллат ҳаст ки миллат дар барат буд ты спортсмен шидӣ миллат балечикит кард ты спортсмен шидӣ ҳар як коре ки мекунӣ благодаря миллат ягон система режим нест благодаря ин миллат имрӯз вақте ки миллат дар ин аҳвол мезана ва шумо унав хеле хомӯширо ихтиёр мекунед ку ман дига шумо да гап надорам воқеан хеле барои ман аламовар буд ман пешниҳоди ман чӣ буд ҳамватанои азизам пешниҳоди ман мо аслан бигирем худомон ҳамин ҷо оварда расондагӣ ҳастем моро ягон ки оварда расондагӣ нест воқеан мо худмон ҳамин ҷо овардем расондем барое ки мо худмон допускат кардем ҳамин чиз дар худмон
یعنی رفتن کوچه را هم به کلا گرفتیم، مصرکه کنی روز هم توزه کردن به کلا گرفتیم، توالت هم توزه کردن به کلا گرفتیم. ما را شکم غلام کرد، شکم و ترس ما شکم ما غلام کرد در دنیا. اگر که ما خودمون پزولیت نمی کردیم رفتن کوچه را، ما برای کوچه روبی از تاجیکستان خودمون همراه فرزندمون با میگیریم، میاریم که بیا بچه مو بریم. ما قطع شف گپ زدگیم، شف اونجا ترا کار دا میگیره، چی کار؟ کوچه میرویم. تا فرزند تا کوچه رو آوردی خودت. یعنی این بد غلام کردن خودمون بود، اینمی بد بی آبرو کردن خودمون که پدر پیسر با کوچه روی میاره، پدر پیسر توالت توزه کنی میاره، پدر پیسر خودشه مکتب بود نکردگی پیسرش گرفته در روسیه سترویکا میاره کار کنی. یعنی اینه چیز بود که ما خودمون نشان دادیم که ما за деньги все делаем. За кусок хлеба мы продадим себе. Мы самые дешевле рабы на свете. Это таджики гуфта. ما خودمون پیشنهاد کردیم در بازار غلامی. ما خودمون نکردیم. ما میتونستیم که این کارا نکنیم. من شبم گفتم که دخترها را کی فاحشه کرد؟ ما خودمون کردیم. دخترها را کی تجاوز کرد؟ ما خودمون کردیم. بایویک، مایویک، چایویک که برآمده و ده تنگای افتیم، رنگ سگی از زنجیر سردادگی برین شدیم، همه را گزیدیم. همه را خودی و بیگانه را گزیدیم. که در اونجا بیگانه نبود، خودی را گزیدیم هممون. خودمون تجاوز کردیم، خودمون فاحشه کردیم، خودمون بی‌قدر کردیم، خودمون مسرکه کردیم. همه کارا ما خودمون کردیم تاجیکو. گناه را در کونی ازبک شکیدیم، گناه را در کونی بگیم که دیگر ملت شکیدیم که او ما را اینایو کردن. ما عیب که ما کم بغلیم، عیب اونا است که ما غلامیم. نه، عیب خودمون است. عیب در خودمون بکویم، در کسی دیگر نه. در پیش قرابلو هر روز دیاگنوستیک هر روز نمیآید. امریکانس و روس نیمس نمیدونم یوروپیس دخترای تاجیک سنیمات کنه برای زینا کنه. ما خودمون برده کده استیم این کارا. منطق کده استیم، اونا همونجا بدگیو کده استن. بعد ما دعوا میکنیم که بگی که ما را اینایو کم بغل کردن، دیگریو گدا کردن، ما را بی آبرو کردن. خودمون کده استیم خودمون. یا بار اچو خود سکنید، گناه را در خودتون بکوین. یا بار هیچ وقت گناه را در یک کس نکو، گناه را در خودت بکو. چی بای خیلی شیدم، چی با در ایجا زدم، چی با این احوال است. یا بار خطا را در خودت بکو، سوز میشه. 100% سوز میشه. اگر خودت اصلاح نکنی هیچ وقت سوز نمیشه. فقط دونم خیلی یه عمر گناه را در کلا یک از دیدن میگیری. عیبی است، عیبی او است گفته گشتن میگیری. اینه مشکلی ها بود هموطنای عزیزم. و امروز هم اینه همین مشکلی آورده است، ما را در همین جا زده است. ما غلام شدیم، امام علی گناهگار، امام علی کرده ایستاده است. نه که عیب در ما است که ما قبول کرده ایستادیم. میفهمی امیرا؟ تنها میکردگی جا گناهگار نیست، قبول میکردگی هم گناهگار است. یعنی هموطنم تو گناهگار هستی که امرو قبول کرده استی، راضی شده استی، خاموش ایستادگی، رفتی خودت غلام کردی. بی‌قدرترین ملت در روی دنیا شدیم با خدا. یه انسان افریکانس های کو در کنش بروگ نداره، در دستش چولولولو میکنه کو امروز در جامعه قدر داره، امروز در جامعه احترام داره. همه چه قرغز بکشد، ازبک بکشد، روس بکشد، نمیدونم همه بکشد. چی ملتی ما؟ چی شده ایستادیم اصلا؟ این چی دولت است؟ این چی وطن است؟ او یا آدم کشیم فوریده استاید میگه تحریم میکنه، تاجیکا بکش میگه، تاجیکا بکش میگه، هیچ که سود نمیشه وای برای یا هیچ که هیچی نمیشه، تاجیکا بکش میگه، بکش ببرو. هرچه کرچشب کده است میگه سینمای مینه میگه как я убью таджика میگه، سینمای миня میگه как я с ножом میگه режу этого сука میگه отход общества. مرحمت ببینین اخی، ببینین ببروین ویدیو کنین، ببروین برین ای روسیه،
бумбир айгишнагира ба номус бумбир, ба номус бумбир, номуста ҳимоя када бумбир, гишнагида бумбир. Наган урус кушт, биган ки гишнагида мурд. Неки ку патинка нашид, тай патинка хича надохт, мусорка нашид, кучаи уруса наруфт, туалети уруса наруфт, мурдай гишнагира ку шери нар ку саршахам накад биган. бибиро ҳамватанам, бас ҳаму Россия, бас. аҷаб, ман намефаҳмам, ай гӯсфандам баттар шида рафтестеми. Аимона каламона бридиса дигаримон хай мара накиштай ку биёма стройка кор кунам, пул кор кунам. На худмона дифоъ карда метонем, на гирехта метонем. ҳамин ҳайвонвори рафтестем ҳамуҷа, ҳайвонвори рафтестем ҳамуҷа. бимбирай ҳаму гишнагира, нара бимбир. гадое ки нара дар ватани худат бикаму кора. кор нест дар ватан, талаб ки бибиро. бибиро ҳукуматдора талаб ки биё иҷа. вазифара гирифтӣ, баҳуда гирифтӣ, ташкил ки кора, инамиҷа ташкил ки. наметонӣ, тагда биёр иҷа ба мара социал бите, пул бите, ман бихӯрам. ҳеҷ ка намурдааст аз гишнагира. ҳеҷ ка. ман солҳои дароз 5 сол депортатсия дар Тоҷикистон хоб будам. лекин намурдум ай гишнагира. бо ёфтум як чиз. бо як дӯстум як кӯмак кард, бо як намедонам як ёфтам аймо ба аймо як қопча орд харида нон када хӯрдана. ва шумо ҳам намембирен ҳамватанои азизам. неки дар Россия мурдестем ба аймеди пул гуфта. номус айдаст додестем. ба худо беномустарин миллат шидем. отход общества шидем. қурби инсониро ку гум кардем мо. хидмон кардестем ира. ай ҳеҷ ка нанолен ҳамватан. хидмонем. якамин чизе ки падаромон беғайрат буд. инами режима калон кад дар болои сари мо монд. худошон як хелеш зиндон шидан, як хелеш чорт ивоз наид ки ҷо шидан. неки ҳамира калон кад овардан дар болои сари мо монда. ана биги яка. ана имом али худо тоқа бидӣ, ина имрӯз фарзандот ҳамаш калонанд, ҳамаштон раҳбаршен дар болои сари мардум. чӣ коре мекунен кадам бигирен? ин мардум дар ихтиёри шумо. бизаненаш, бикишенаш, намедонам, суворишен, бихӯренаш, ғилом кадам бигирен ин мардум. аввален гуноҳ падарои мо доранд, акои мо доранд. хомӯш буданд. соли замонаш аз ин 20 сол пеш, 25 сол пеш мешид иваз кунанд. лекин ҳамуро ки намонд иваз кунӣ? ғафор сидой, ёқуб салим ва ғайраҳо намонда. автомат дар дастошон мекиштан гап зана. имрӯз ки ҷо шидан худшон? ва имрӯзам мисли ана ҳамун инсонҳо як гурӯҳи дигар, мисли ғафор сидой, ёқуб салим ва ғайра салим ва ғайра салим ва ғайра салим ва ғайра ҳалимо автомат дар дастошон тоҷик мекишанд. барои ки ти момалира гап наза, хатоира гап наза. тоҷик мекишанд. отои моро иё мекиштанд агар гап зананд, имрӯз мо гап занем бо як гурӯҳи дига мекиша моро. аммо баъд аз ки камтар иваз шидан, ӯ отход режим мешаванд, зиндон мешаванд, кишта мешаванд, нобуд мешаванд. фарзандошон баъд мегарда сарсону саргардон. бо як гурӯҳи дига ташкил мекунад. бо агар фарзандои мо гап зана, ӯ мекишад. то кай мо тоҷик мекишем? ман ҳайронам. то кай кора мо давом метем? эй дӯстои азизами, бовар кунед ҳамин хел чизоро мебинӣ, маҷбур мешавӣ ки биброӣ бигем ки гап занӣ дар общество. ва талаби ман Рамазон Раҳимзода, Саймомин Ятим ва ғайраҳо биброен дастрочна дар ҳукумат ҷаласа организоват кунен, кофта шава, ёфта шава, наказат карда шава. тоҷика калаша бридагӣ, тоҷика корча задестанд, овозошон ҳаст, ҳамаш 100%, лицош дар камера ҳаст. пайдо кунен, чӣ хеле ки пул метен, $1,000,000 мора медизден, мекишен ку пинҳонӣ. ин кора дар ҳаққи ӯ ҳам бикунен, ки то ки бидона
значит шумо тоҷика ҳимоя кардастед. чӣ барои ма пулҳо прилагат мекунед ку ҳамун пулҳоро бигирен, ҳамун киллерое ки доден Умаралиро киштен, ҳамун киллерое ки доден Мақсуда ҳамла карден, ҳамун киллерое ки пул доден бигем Сарафрози Оламафруза диздиден, нобудш карден то имрӯз номаълум, ҳамун киллерое ки пул доден бигем ки дигар бародарое ки диздиденш бурденш ку анаи дафъа ман ҳамун киллеротонда пул битен ина ёра биқапен наказат кунен то ки ё бидона ки значит тоҷик аз ҳадди ақал киллер дора пул дора наказатат мекунад. калонош хитон ку зур то намераса, хитон дар ягон сад гап намезанен, я аррусаи шумо да хуб аст бовар кунед, я фоҳиша инакда хуб аст ки камтар аз ҳақш гап мезанад. шумо ҳамн номи ҳукумат намедонам бовар кунед, ами туфаи шумо да болотарай, баъзан ҳолото ягон тахтада мехча бизани туф мекунӣ кунушдаку мулоимтар медроям тахтада. туфаи шумо ба қадртарай. туфаи шумо роли зиёди иҷро мекунад дар зиндагии ҳаёти мардами Тоҷикистон. шумо ҳеҷ ки нестед, шумо просто як гурӯҳ террористен, не фақат пул қатику пули миллата диздида ва хиди миллата киштестен ба пулаш. аммо ин миллата шумо аслан дифоъ намекунед. айси шумо мекушенеш, айси урус мекуша, айси шумо медизденеш, айси урус мекуша, айси қирғиз мекуша, айси қазоқ мекуша. охирон омад Тоқаев гуфт ки тоҷикон будан террористои намиҷа, ай Тоҷикистон буда. Это таҷики террористо. Ин проблемаи Қирғизистонда тоҷикага нагор када. Проблемаи Қазоқистонда тоҷикага нагор када. Представит ка? Ва як қирғиза бировардан гуфт тоҷико будан иҷа, ҳама тоҷик буд. Таҷики били мега, они разговаривали, я не понял, о чём они говорили. Вот результат шумода. шумо бикишениш, қирғиз бикиша, ҳамин миллатаку о неки консерда зурем биброем димба биҷинбонен дар уҷа. Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон ма дӯст медорам, ма 30 солай барои шумо истодам дар ҳамин болои қидрат, шумо намебидем, ман наистодам. ма шуморо намехоҳам ки ин ватан вайрон шава, ин ватан обод аст. кадом обод? иҷа урус бикишаш, иҷа қирғиз бикишаш, уҷа террорист, иҷа шумо бикишенеш, иҷа нимша интерпол битен, 2 миллион ша и дигар чӣ ватандорӣ мондааст дар иҷа? чӣ ватандорӣ? ақаллан ма бидонам ин хел ҳолат да ки шумо ҳукумат биромада нотаметен Россияда ҷавоб бита, аллача шумо гражданин Россияра иззат амона ба намедонам чанд сум пул кидат кардааст гуфта, тоҷика кидат кардааст гуфта, диздида бурда дар Тоҷикистон маҳкамаш кардем. иззат амона барои чӣ? барои чанд одама пулша гирифтааст. ойнай тоҷика каллаша биридааст. иам гражданин Россия ку бигирем барен дар Тоҷикистон ира маҳкам кунем. фул эҷидитон мекунад ҳукуматдоро. шумо ҳукумат доред. дӯстои азизам, агар ман чанд гап занам ку гап мезанам, боқи ҳама ку қазоват дар дасти шумо аст. ман пешниҳоди ман ҳамин аст ки бирен ай Россия набестен, ба худо қасам набестен. кадомит местен ай бихитонай, кадомит кишта мешен местен ай бихитонай ки унамҷо истоден ва кишта шиден. боқи саломат сарбаланд хонобод бошен. дина кадаги навор ман бидроен шав кадаги, ҳамин шав кадаги навора дар бораи модаро буд, сурати ёчаи Имом Алӣ мондаги аст, метавонед нурам тамошо кунед. саломат сарбаланд бошен, хонобод бошен. ин буд барномаи Салом Тоҷикистон, яъне салом ба ҳамаи Тоҷикистону тоҷику тоҷикистониҳо. аз ин ба баъд дигар охирон барномаам гуфтум ку мебироем ин дафъ шумо саволоро метиҳед, ман саволотонро ҷавоб метам. охирон 7 одам бигем ки бидуни парда мешавад, баъд аз ин маҳкам мешавад бидуни парда. Аллоҳу акбар, ҷанозаша мехонем, мебарем гурӯш мекунем, тамом. дигар бидуни парда ҳаётиш тамом мешавад ва ҳаёти наи Салом Тоҷикистон мешавад. саломат сарбаланд хунобод бошин ҳамватани азизам. ман просто тоқат карда натонистам биромадам гап задам. боқи шумо медонед ва тасмимгиранда дар ҳаёт шумо ҳастед. ман камбудира мегум, тасмимша шумо бигиред. худо нигоҳбонтон ҳамватанои азизам. худованд дар модари ҳамун бигем ки ҷавонҳое ки дар ҳамин рӯзо задан, аз пишти падарҳои беномусомон ки ин ҳамин аҳвол омадан задан, худованд модарошонро сабри ҷамил буд ки имрӯз фарзандаш ва чӣ хел киштани фарзанди ӯ дар интернетҳо гашта истодааст ва ӯ модар бибина чӣ қадар месӯзад ва ҳамун падараш боша агар дар ҳамунҷа
ҳамаи айби анам падар аст, барое ки ӯ падар анами системаро парвариш кард, болои сари фарзанд шуда. Саломат бошед. Худо нигаҳбонтон.